ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. аз ҳузури шумо хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо видеои моро тамошо карда истодаед ва инак ба умеди тансиятиву хонаободии шумо имрӯза видеора оғоз мекунем. имрӯза видеода ман мехоҳам бо хоҳиши бисёре аз подписчикони мо ки дар бораи анамин духти киртаҳои арӯсӣ ё ин ки дар бораи ороишоти киртаҳо ва дузандаи он камакак видео кунед гуфта буданд. марҳамат, анаи киртаҳоро тамошо кунед. анаи намуд ороишот ҳастай ва дар анамин поёни видео шумо мебинед рақамҳои телефони дузандара. нархоша ман намедонам дӯстони азиз. шумо метавонед ки мустақилона занг зада ҳар амин нархи ороишоти амин киртара духча ва ороиши киртара мустақилона аз худи анамин дузанда пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат, тамошо кунед. бинед чӣ қадар хушрӯа. ино бо тоқӣ доранд. оз ман тоқиёшонам шумода нишон метем. касоне ки мехоҳанд мисол дар тоҷикистон ҳастанд чунин киртоҳо чунин ороишот кати дархост кунанд, метавонанд ки ба анамин рақамҳо занг зада анамин суроғаи дузандара гирифта омада анамин дархост кунанд киртаҳо. вале касоне ки дур аз ватан ҳастанду худ дузанда ҳастанд ва мехоҳанд ягон нусхаи аҷоиб, ягон нусхаи нав бинанд, марҳамат, тамошо кунед. шояд ки шумо ҳоло надидед инора. ина марҳамат, ороишоти тоқӣ барои арӯсако. ана ин киртаи дигаршай, ин киртачашам бинед чӣ хушрӯвай ороишоташ пешиш. ана ин остиношай. ҳар касе ки мехоҳад баъд ба хости дили худаш ина албатта чӣ мекуна, дархост мекуна. бинед материалшам чӣ хушрӯвай киртара дубайски тоза янами материало. яна ороишоти пешаки кирта ва ҳози инам тоқӣ дорад. тоқишам нишон метиҳам. мебинед ки чӣ хел тоқишам вай кардагиян, ороиш кардагиян. анаи дӯстони азиз, и чиай атласай, киртаи атлас. бинед духча варадникдор бо ин тоқӣ дора. иншам тоқиша нишон метиҳам. шумода метавонед тамошо кунед. марҳамат. баъд амин нигиноша шумо худтон метавонед ҳар ранге ки мехоҳед авая интихоб кунед. набинед тоқиша бисёр мувофиқ кардагиян. и анамун киртае ки ози нишон дода будам. тоқи анавай киртаяй. бинед чӣ сангкорӣ кардагиян, чӣ ороишот додагиян. касоне ки мехоҳанд чунин тоқӣ дӯзанд, марҳамат, бинед дӯстони азиз. шояд як идея гиред шумо ҳам барои духтани тоқӣ. ана ин намуд киртара мехоҳам шумода пешниҳод кунам. бинед и ба хоҳиши худи анамин муштарӣ ҳамин киртара киртаи атлас чакана якҷоя кардагӣ ҳастанд. ана баъд ороиш пеша бинед. ҳар касе мехоҳад баъдан худаш мустақилона анамин интихоб мекуна хости анами худша, хости духти худша. ман шумода фақат анами намудоша нишон метиҳам. инҷада бобинед ҳамин дута тоқӣ дора. якташа намихе абадокай ҳами кирта, яктаи дигарш боша тоқичаи анамихе оддӣ. иш абадокай бинед паркати. озима дигарша нишон метиҳам. ана иш тоқичаш боша михе оддӣ гирдак беҳад хушрӯ. ана иш боша дигарай. ана байша бинед. аз ин намуд ма дигар хелошам нишон додагӣ будам. аз ин нусха ози мехоҳам бо дар и кирта шумо бинед чӣ хел бо и сангчо кати чӣ хел хушрӯ омадагиай. марҳамат. поёнаш ира и материала поёнаша бинед чӣ хелай. ҳар касе мехоҳад баъдан чӣ хеле гуфтум ба хоҳиши худаш
интихоб мекунам. остиноша мехоҳам хушрӯтарак шумода нишон тиҳам. анами хел украшения кардагиам. тоқиша бинед, тоқишам бисёр хушрӯвай, ранги корона диадема буре места. бинед тоқиш боварӣ дорум ки ба арӯсакҳои мо беҳад зебанда мешава. ана ин намуда бинед, ана ин намуд вая ороиш пешикртара. анам хел материалҳои хушрӯкати бинед. ино дубайскиан. ин материалҳоро ман нишон додагӣ ҳастам дар видеоҳом. касое ки мехоҳанд метавонанд ки мисол анаминоро харидорӣ карда аз анамин ороишот дархост кунанд. ана бинед ивайша тоқиша. куртаи дигаре ки ман мехоҳам шумода нишон тиҳам. и анамин комбахтай иш оддитарак ороиш дода шудагиай. аз и комбахта ман шумода нишон дода будам дӯстони азиз. рангоша, нархоша дар корвон. метавонед видеои мо гузашта тамошо кунед ва нарху навора фаҳмед. ана тоқиям бинед чӣ хеле тоқичаиям оддияй. ана ин намуд ваё ҳастай, адрасо ҳастай. адрасам хеоро додагиям. остиноиям бинед, остинош чӣ хеле хушрӯвай. остинош дарози, янам поёнош клёш омадагиай ва ду тарафуш ороишот кардагиай. поёни инам боша, анам хел попозадаги боринай, лавдованӣ боринай. набинед и остинай ира ози часпондагӣ нестан. ана ин намуд чӣ дора. куртай комбахта, анами хел ороишот кардагиам. и остиношай. бори дигар такрор мекунам дӯстони азиз ки нархҳои ина ман намедонам. шумо анами рақамҳое ки ман мемонам рақамҳои худи дузандаай. метавонед ки занг зада ҳар яки анамира пурсон шавед, нарху навоша. баъдан метавонед дархост кунед. анами ороишотам хушрӯ. дар куртаи паплин ороиш додагиян. паплиное ки нав буромадагия ёзи. марҳамат. и рангош ҳаст дар бозор ҳама хелеш. метавонед ки видеои мо дуромада тамошо кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. умедвор ҳастам ки имрӯза видеои мо писанди шумо гашт. хайр тамошобинони азиз, то видеоҳои